озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, ки бо амр ва сарпарастии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз соли 2019 инҷониб оғозу идома дорад. озмуни мазкур бо мақсади ташвиқи китобхонӣ, баланд бардоштани маърифати наврасону ҷавонон ва аҳолӣ рӯи кор омада, таи 7 соли баргузорӣ собит намуд, ки завқи китобхонӣ, нерӯи зеҳнӣ, суханвару сухандонӣ, қобилияти эҷодӣ ва ҷаҳони маънавии иштирокдорони он рӯй ба рушд овардааст. соли ҷорӣ низ озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, тибқи амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ шуда, имрӯзҳо даври шаҳриву ноҳиявии он баргузор гардида истодааст. даври шаҳрии ин озмун дар шаҳри Хуҷанд оғоз гардид, ки дар он 400 нафар ғолибони даври аввал ширкат намуданд. ҳадафи асосии мо аз баргузории ин озмун танҳо муайян кардани ғолибон нест, балки бозгардонидани ҷавонон ба сӯи китоб, боло бурдани сатҳи саводнокӣ ва арҷгузорӣ ба мероси ниёгонамон мебошад. бо камоли ифтихор бояд гуфт, ки дар даври аввали озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст, ҳамагӣ 1980 нафар иштирок намуда, аз онҳо 1520 нафар хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳр, 340 нафар донишҷӯён, аспирантон, магистрантони муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва 120 нафар омӯзгорони ҳамаи зиннаҳои таҳсилот ва намояндагони касбу кори гуногун иштирок намуда, донишу маҳорати худро санҷиданд. бояд тазаккур дод, ки барои ҷалби хонандагони муассисаҳои таълимӣ ба ин озмун муҳайё намудани шароити мусоид барои дарёфти адабиёти зарурӣ ва мутобиқи аз худкунии он аз китобдорони китобхона оғоз гарда то омӯзгорону падару модарон саҳмгузорӣ карданд. ёдовар мешавем, ки доираи иштирокдорони озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст хеле васеъ буда, дар он баробари хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти миёна ва олии касбӣ, омӯзгорони ҳамаи зинаҳои таҳсилот, намояндагони касби кори гуногун ва дигар табақаҳои аҳолии кишвар ширкат хоҳанд варзид. من مؤمن‌جان‌زاده میشگانه خواننده صنف دوی ب میباشم و از خردسالی به مطالعه کتاب مشغول هستم. زیاده از 30 یا 40 شعرها را عدد کردم. ای زمستان تیز تیز بر فکر خود ریز ریز، باده که سردت وزان دریا کند یک خزان، ذکرم به پایم برای یخ برایم، یخ مالک بازی کنم، خوبده و تازه کنم. زمستانی قهرتون تو با من شوخی نکن، من از تو نمیترسم، از سردی نمیلرزم. لذت من زیبایی، لذت تیزپایی، از بلندی میپری، هر جا خواهم میبری. озмуни мазкур аз 4 давр иборат буда, он аввал дар сатҳи мактабҳо ва муассисаҳои таълимӣ баргузор шуда, баъдан дар сатҳи шаҳру ноҳияҳо ва вилоят гузаронида мешавад. беҳтаринҳо ба даври ҷумҳуриявии озмун роҳ ёфта, ҷоизадорони он муайян хоҳанд шуд.